дуруд ба кулли мухлисони барномаҳои телевизиони варзиш. барномаи дар шабакаҳои иҷтимоиро Фирдавси Хурсанд бо топ хабарҳо аз олами варзиш шурӯъ мекунад. рафтем. Зубайра Тухугов, равзгари машҳур аз гурӯҳи Ҳабиб Нурмагомедов, дар мавриди имкони рақобат бо Конор Макгрегор ва шарики ӯ Артем Лобов ҳарф зад. шумо мехоҳед ки Зубайра бо Конор ва рақиби азалиаш Артем Лобов рақобат намояд? ман бесаброна мунтазири рақобати Зубайра бо Артем Лобов ҳастам. хулас, Зубайра рақобат бо ҳардуи онҳоро чунин шарҳ дод: Конор дигар равзгар нест, ӯ як майзада аст. ман чаро рақобат бо ӯро орзу кунам? рақобат бо Лобов дигар бароям муҳимияте надорад. ман баъд як рақобат дар топ 15 ҷой мегирам ва бо шикасти як ҳарифи дигар дар рӯйхати топ 10 равзгарони UFC макон хоҳам гирифт. ман қадамҳои худро ба пеш мегузорам. одаме ки 1 километр аз ман дур аст, ҳатто хонашин аст ва дар ягон ҷо рақобат намекунад, чӣ ман баргардам ба қафо барои он ки бо ӯ рақобат намоям? ҳеҷ гоҳ чунин нахоҳад шуд, гуфтааст Зубайра Тухугов. дар ҳамон воқеаи 7 октябр Зубайра аллакай як муш Конорро зада буд. дигар чӣ лозим рақобати расмӣ? Роналдо ва Месси дар садри рӯйхати беҳтарин футболбозони мавсими 2019-2020 бо фарзияи УЕФА ҷой нагирифтанд. дар рӯйхати тартибдодаи УЕФА се мақоми аввалро Кевин Де Брюйне, нимоядгари дастаи Манчестер Сити, Роберт Левандовски, ҳамлагари дастаи Бавария ва Мануэл Нойер, дарвозабони дастаи Бавария ишғол карданд. дар ин рӯйхат исми чанд тан футболбозони дигар ҳастанд ки ба онҳо ҷоиза дода намешавад. мақоми чоруму панҷумро Лео Месси ва Неймар ишғол карданд. Роналду бошад дар даҳгона аз ҳама охир аст. маросими ҷоизасупории рӯзи 1 октябр дар ҷараёни маросими қуръакашии марҳилаи гурӯҳии Лигаи Чемпионҳо баргузор хоҳад шуд. хулас, Месси ва Роналду дар рӯйхатҳо майда поёнтар рафтан мегиранд ва ҳамин тавр тамом. бозингарони Реал аз миллионҳои евро гузаштанд ки дастаи худро дар вартаи буҳронҳои замони пандемияи коронавирус наҷот бидиҳанд. магар мешавад ин бозингаронро аз баҳрашон бигзарӣ? хулас, бозингарони дастаи шоҳона мавсими гузашта ҳам дар Ла Лига ва ҳам дар Суперҷом ғолиб омаданд ки бояд онҳо дар ҳар мусобиқае ки ғолиб меоянд ба сифати мукофот 700 000 евроӣ ҳар бозингар гирад. дар Суперҷом ғолиб оянд 300 000 мегиранд. бо иттилои инсайдери машҳур Маноло Лама ки дирӯз дар як суҳбати хоса бо рӯзноманигорони пойгоҳи иттилоотии Кадена Копе расонае кард, бозингарони дастаи Реал Мадрид дар утоқи либосивазкунӣ зимни як машварат бо сармураббӣ ба хулосае омаданд ки аз баҳри мукофотпулиҳо бигзаранд то ба буҷети даста ки дар замони пандемия ба буҳрон дучор гардидааст кӯмак расонанд. дастаро ин хел дӯст медоранд, на ин ки дар вақти мушкилӣ партофта гурезӣ. Дастин Геджи, рақиби Ҳабиб Нурмагомедов, дар рақобатҳои рӯзи 24 октябр дар марҳилаи 254 рақобатҳои UFC боварӣ дорад ки Ҳабиб Нурмагомедовро мағлуб менамояд. ин дар ҳоле аст ки ӯ зимни як нишасти матбуотӣ дар ин маврид андешаи худро баён кард. ҳаминашро медонам ки ҳамагон хуни Ҳабибро хоҳанд дид. ман мехоҳам аксуламали ӯро нисбати хунрезиҳош бубинам. ман медонам ки ӯ як девона аст ва рақобатро дӯст медорад, аммо ӯ мисли ман беандеша нест. ӯ дар рақобат кам дидааст ки чӣ хел аз рӯяш хун мерезад. дар сабки разми Ҳабиб ин чизро кам мушоҳида мекунем. ман фикр мекунам ки дар рақобат бо ман ӯ аввалин бор шоҳиди он мегардад ки чӣ хел аз сару рӯяш хун мерезад, гуфтааст Дастин Геджи. рости гап дигар ба суханони равзгарони UFC ман тамоман бовар надорам. пеш аз рақобат якдигарро таҳқир мекунанд, ҷангу ҷанҷол менамоянд, дар шабакаҳои иҷтимоӣ бо якдигар баҳсу хархаша месозанд. мегӯӣ ки агар якдигарро бинанд тамом якеро мекушад. баъд медонӣ чӣ мегӯянд? ин шоу буд. охир маро мебахшад ин варзиш аст ё шоу бизнес? хайрина, Луис Суарес ҳам Каталонияро ба Мадрид иваз кард. имсол барои Барселона он қадар соли хуш набуд. дар ин бошгоҳ таҳаввулотҳои бузург ба миён омад. қариб буд беҳтарин бозингари дунё низ он ҷоро тарк намояд. хулас меравем сари мақсад. сомонаи расмии бошгоҳи Барселона Суаресро як хеле гусел карданд ки гӯё як бозингари но дар корро аз даста ронда бошанд. ба иззати нафси мухлисони Барс намерасам, аммо ҳамин тавр мумкин аст ки қаҳрамони чоркаратаи чемпионати Испания ва ҷоми Испания, чемпион дар Лигаи Чемпионҳо,
суперҷоми уефа ва 2 кара чемпион дар суперҷоми испанияро бо як ҷумла раҳмат ба ту Суарес барои ин 6 сол. Акалан барои эҳтиром ҷоизаҳои гирифтаашро наменависед. 5 дақиқа вақтро болои клавиатура сарф мекардед, тамом. Хулас Луис Суарес бо ашкои шашқатор Каталонияро тарк намуд. Операторҳои Эл Голасо де Гол ҳангоме ки Суарес бо футболбозони дастаи Барс хайрбод гуфту он ҷоро тарк кард, тавонистанд ки ашкои Суаресро ҳангоми мошин рондан сабт намоянд. Суарес рафт, мухлисои Барс, гирья накунед, ҳамааш мегузарад. Анхел Ди Мария футболбози аргентинии дастаи ПСЖро дар ҳайати мунтахаби Аргентина ҷой надоданд ва ин амали ҳамватанош бо ӯ писанд наёмад ки ба қавли бибиёмон ӯ хеле гила кард. Мунтахаби Аргентина рӯзҳои наздик дар даври муқаддамотии ҷоми ҷаҳон 2022 бояд бо мунтахабҳои Эквадор ва Боливия бозӣ кунад ки дар рӯйхат исми Ди Мария нест. Акнун бубинед ки Ди Мария чӣ гуфтааст. Ман дигар гап надорам. Мунтахаби Аргентина барои ман нақши муҳим мебозад. Ман тамоми нерӯи худро дар ПСЖ сарф мекунам то дар ҳайати мунтахаби Аргентина ҷой дошта бошам. Мушкил аст ки бо ин ҳама туро ба мунтахаб даъват намекунанд. Мегӯяд ман 32 сол дораму пир шудаам. Аксарият ба ман ин гапро мегӯянд, аммо ман дар ҳамон ҳолати варзишӣ ҳастам ки қаблан будам. Дар ҳар бозӣ ман кӯшиш мекунам ки пешравӣ намоям то маро дар сатҳи Неймар ва Мбаппе бидонанд, аммо ин гуна ҳолатҳо инсонро мешиканад, гуфтааст Анхел Ди Мария. Ди Марияи бечора рост мегӯяд. Унҷо ӯро 32 сола гуфта дар ҳаят ҷой намедиҳанд. Онҳо фикр намекунанд ки дар ҳаят бозингари 33 сола ҳам ҳаст. Гарет Бейл низ расман аз Реал рафт ва ин атрофиёни ӯро асабӣ намуд. Чаро? Ман ба шумо мегӯям, солҳои охир махсусан дар замони сармураббигии Зидан Бейл мисле ки аъзои оилаи мадридиён набуд. Як шахси зиёдтӣ дар курсии эҳтиётӣ буду бас. Ба ин худи Бейл низ гунаҳгор аст. Ӯ ояндаи худро медонист ва мебоист ки барвақттар он ҷоро тарк намояд. Ҷонатан Барнет, агенти футболбоз, нисбати ноэҳтиромӣ аз ҷониби дастаи шоҳона дар мавриди Бейл ҳарф зад. Мо чанд вариант барои Бейл доштем, аммо ӯ худ дастаи Тоттенхемро интихоб намуд. ҳама ба хулосае омадем ки вақти Бейл дар Реал хотима ёфтааст. Барои як шахсе ки ба Реал хизматҳои бузургеро ба самон расонидааст ва дар ҷавоб ноэҳтиромии бузургеро соҳиб мегардад, проблемаи бузург мебошад. Реал бояд заминеро бибусад ки он ҷо Бейл қадам мондааст, гуфтааст Ҷонатан Барнет. Ин агент бисёр чизо мехостааст, не? ин гуна хабарҳо зиёданд, вале имрӯз иттилои нав дарёфтем ки Криштиану Роналду дастаи Ювентусро тарк карданист. Ин дар ҳолест ки як журналисти машҳури испанӣ бо номи Эдуардо Инда дирӯз дар эфири телевизионӣ гуфт ки Криштиану Роналду ва агенти ӯ барои Португалӣ дастаи нав меҷӯянд. Сабаб ин будааст ки Роналду аз чемпион нашудани дастаи Ювентус дар мусобиқаҳои сатҳи аврупоӣ изҳори нигаронӣ намудааст ва бо сармураббии нави ин даста Андреа Пирло низ на он қадар муносибати хуб дорад. ӯ бар ин назар аст ки Пирло дастаро аз шахсият боло мегузоштааст ки ин ба Роналду писанд набудааст. Барои ҳамин Роналду аз Ювентус рафтанист. охир ман ба ҳамин Роналду ҳайрон. اون مردکا تو را با آن خاطر آوردن که دسته‌شون چمپیون شود، نه برای اون که تمام دسته برای یک تو کار کنند. در برنامه قبلی من گفته بودم که دسته اسپورتینگ نام اکادمیاش را با نام رونالدو عوض میکند. اکنون بعد چنین اقدام دسته اسپورتینگ در پرتغال جنجال سر زده است. دسته ناسیونال که اونجا زادگاه رونالدو است و اکادمیای این باشگاه قریب 13 سال است نام رونالدو را با خود گرفته است، اونها با دسته اسپورتینگ نامه فرستادند که دسته اسپورتینگ از نامگذاری کردن اکادمی به نام رونالدو دست کشد، چون در یک وطن یک اکادمی با نام رونالدو بس است. در صورت چنین نام گرفتن اکادمی اسپورتینگ، اکادمی ناسیونال میتواند به سود شکایت برد که اونها نام اکادمی این دسته را دزدیدند. این رو پلاگیات میگویند. من فکر میکنم که اکادمی ناسیونال حق است. نام اکادمی ناسیونال رونالدو است. پس اینها حقوق ندارند که نام اکادمی اونها رو بدزدند. президенти Федератсияи байналмилалии футбол Ҷани Инфантино ба Федератсияи футболи Тоҷикистон дар робита ба пирӯзии қабл аз муҳлати истиқлоли душанбе дар чемпионати Тоҷикистон номаи табрикотӣ фиристод. Иҷозат диҳед бошгоҳи футболи Истиқлолро барои ҳафтумин қаҳрамонии пайдарпай шуданаш табрик кунам. Ин унвон бешубҳа натиҷаи заҳмат, рағбат ва садоқат аст.
ман аз номи ҷомеаи байналмилалии футбол бо истифода аз ин имконият ба шумо ва федератсияи шумо барои рушди футбол дар тоҷикистон дар минтақаи шумо ва дар саросари ҷаҳон ташаккур мегӯям. омадааст дар номаи табрикотии президенти федератсияи байналмилалии футбол. дастаи барселона баъд аз талафоти бузурги кадри дар ҳайати даста мехоҳад боз ин ҳайатро ба бозингарони беҳтарини дунёӣ пурқувват намояд. ба иттилои журналисти машҳури трансфермаркет мануэл фет, дастаи каталонӣ ба ҳимоятгари дастаи челси антонио рюдигер чашм ало кардаанд. ин дар ҳоле аст ки рюдигер аз вазъияти феълии дастаи англисӣ норозӣ аст ва мехоҳад ба дастаи дигар гузариш намояд. каталониҳо аз хоҳиши ӯ истифода бурда дарҳол ӯро ба даста оварданянд. маблағи гузариш ҳоло аниқ нест. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.